Салом YouTube, салом мухлисони азиз, салом дӯстдорони электроника. Барои шумо боз як дарси дигар, як дарси навбатии дигар дар бораи яке аз радиодеталҳое ки дар багем гурӯҳи радиоэлементҳои тамоми дунё, яъне роли асосӣ, роли якум, роли бигӯем шоҳира дорад. Ин чи? Транзистор мебошад. Транзистор яке аз радиоэлементҳои бигем тараққӣ карда ёки навтарини охироне ки мебошад дар тамоми намуди асбобҳои электроникӣ, мошинҳо, телевизорҳо, телефонҳо, калкулятори дигар тамоми асбобҳое ки ихтироъ шудагиянд тавассути анамин чиз, яъне микросхемаи онҳо дорои чи? Дорои транзисторҳои гуногун мебошад ки бе ин чиз техникаву технологияи ҳозирзамонро тамоман тасаввур кардан чи мумкин нест. Ин транзистор. Дар бораи транзистор камтарак маълумот медиҳем барои одамое ки тамоман ягон чиза дар борааш намедонанд, одамое ки медонанд, мумкин баъзе ҷоша надонанд, баъзе ҷоша зиёдтар донанд. Барои ҳамақадар дар ягон кори мо чи эрод нагирен, одамои намедонистагиро мехоҳем ки ягон чиз нишон диҳем. Транзистор. Транзистор низ ранги дигар радиоэлементҳои мо чӣ дорад? Сета вивод мегӯянд, сета поча дорад. Чӣ хел ки дариҷа нишон диги, ин мена ҳамин транзисторе ки мо дар даст дорем дар интернет чиша меёбем, даташита мегӯянд, распиновкаи поҳош, кадом пош кадом намуди радиоэлемент ҳаст, кадом намуди тока мегзаронад, намегзаронад. Яъне дариҷа чӣ хел ки даташитаи нишон аст, якумаш база, дуюмаш коллектор, сеюмаш эмитер мебошад. дариҷа характеристикаи ҳама даст буда будагим. Ҳар як транзистор ба худша характеристикаи махсуси худша дорад. Дариҷа характеристикаи махсуси ҳамин транзистори мо. ҳисоб ки дар интернет тоҷикӣ нест, ҳамра интернет скачат кардем, руси аст. қариб ки ҳамаш фаҳмотар аст. 258 структураш MPN, напряжение мегзарондагичани шиддаташ 60 вольт, аз коллектор ба эмитер, аз коллектор ба база назиёда аз 60 вольт, напряжение эмитер база назиёда аз 7 вольт, ампери қувват мекардагиаш назиёда аз 3 ампер бояд бошад ки тавассути гузаронидани қувваи ҷараён метавонад аз кор бекор шавад. Ва тавонои яъне мощносташ 25 ватт ҳамин транзисторе ки дар даст дорем мебошад. Ана коэффициент усилениш ки дар инҷо нишон аст тавассути мултиметр ё дигар асбоби чен кардани транзистор мебошад, аз 60 то 200 нишондиҳанда мебошад. граничная частота коэффициент гуфта зариб яъне басомади корияш назиёда аз 3 мегагерц. ай корпусаш то 227 намуди шакли зоҳириш. бо чӣ гуфтан мехоҳем дар бораи транзистор? Дар бораи транзистор камтарак тарзи кори, принсипи кориша маълумот метиҳем. Марҳамат, тамошо кунед. транзистор аслан гуфтем чӣ хеле ки гуфтем сепо дорад, метавонем дар ҳолати чӣ? Дар ҳолати дар схема ҷойгиршавиш тасвир кунем. Яъне ба ҷои нагрузка метавонем ягон лампа тасвир кунем. барои яъне электронҳо тавассути занҷир ҳаракат кунанд, занҷир сарбаст шавад, бояд аз коллектор ба эмитер чи қувваи ҷараён гузарад. базаи мо барои чӣ гуфтем дар кор аст? Базаи мо барои кушодани ҳамин метавонем тавассути ягон кнопка дариҷа тасвир кунем ва аз ҳамон қувваи будагии мо, аз манбаи ҷараёни будагии мо, ё ки метавонем отдельно ягон ҷудогона аз ягон манбаи ҷараёни дигар барои яъне шиддати ё қувваи базаи мо гирем. Дар ҳолати
дар база пайдо шудани ток, яъне токи на чандон хурд, ана транзистори мо кушода мешавад ва занҷир чӣ мешавад? Занҷир сарбаст мешавад. ин шакли оддитарини пайвасташ ки ранги мегӯем включател, ранги хомӯшкунак кор мекунад. вақте ки ҷои ҳами кнопкае ки дидистем, мо агар ҷои ҳами кнопка да ягон яъне резистори тағйирёбанда монем, резистори тағйирёбанда монем, агар чӣ мешавад? чанд қадаре ки мо дар база токи кам додем, ҳамон қадар лампаи мо кам рӯшан мешавад. вақте ки дар база токи бисёртар шид, лампаи мо зиёдтар рӯшан мешавад. новаста ки ҳам ранги включател кор мекунад, ҳам метавонад ранги чӣ? ранги регулятор меган, яъне тағйирдиҳандаи хувваи ҷараёне ки аз коллектор ба эмитер мегзарад ва ба нагрузкаи мо омада мерасад. ин яке аз соддатарин корҳои транзистор. тарзи санҷидани транзистор тавассути мултиметр бисёриҳо намедонанд, бисёриҳо медонанд. марҳамат як бор бибинед чӣ хел чен карда мешавад тавассути мултиметр чен кардани транзистор. чӣ хел ки дар ҷа гуфтем, мо транзистора ёфтем, даташиташа гирифтем, яъне се тапочае ки дорад, якум, дим, сеюм, база, коллектор, эмитер. аз рӯи ҳамун чӣ кор мекунем? чен мекунем. барои санҷидани транзистори мо кори аст ё ки кор ношаям аст. якум чӣ кор мекунем? якум чӣ хел гуфтем, базаро ёфтем. барои чен кардани транзистори ана NPN ана диода мемонем мултиметраво ва пилусаи мултиметра дар база меқапем. минусаш хати бошад, коллектор эмитера мебинем ки чӣ хел аст, чанд аст. 463 эмитер 464 463. баъд як қисмати асосии дигар ки аз коллектор ба эмитер мебинем ки бе база мегзарад. агар гузашта бошад, транзистори мо сӯхтагӣ аст. чӣ хел ки мебинем? гузаштагӣ нест. ин хелам аз ин тарафам гузаштагӣ нест, значит транзистори мо соз аст, кори аст. метавон ин NPN буд. вақте ки транзистори PNP бошад, дар базаи мо гуфтем дар NPN плюса, дар PNP бошад, минуса дар база мемонему, минуса дар база мемонему. майда хел қапиданаш неудобне ки минуса дар базаву чӣ хеле ки гуфтем, коллектор эмитера мебинем 534 532. метавонем бо қисмати асосии дигар аз коллектор ба эмитер пробой ҳаст ё не. чӣ хеле ки мебинем, дар инҷо ҳама чӣ соз аст. санҷидани мултиметр қати як варианташ гуфтем, гузаштем. и дим варианте ки тавассути ба диод мондан месанҷем. варианти гуфтаи гузаштагӣ мо тавассути гнездо меган лонаи транзистор. ҳаматонда ташаккур барои диққататон. мо метавонем ҳамчун яъне ҳар яки мо асбоби сантехникӣ чира винтел меган. винтели мо вақте ки об гузашта истодааст, агар маҳкам бошад, об тамоман намегзарад. вақте ки мо як қувваи хурд қатӣ чӣ кор мекунем? турбаи мо мумкин их турбаи хонагӣ, шароити хонагӣ майдан, турбаи калоне ки ҳаст, турбаи 100-200 дигар тавассути як қувваи одди инсон вақте ки бигем дастак тоб дода мешавад, ҳамон қадар чӣ? ҳамон қадар обе мегзарад ки ҳамон қадар дастак кушодагӣ бошад. яъне винтила ручкаш меган. инҷа метавонем дар ин ҳолат муайян кунем ранги ба монанди вай. базаи мо тоб диҳак мешавад. эмитер ҷое ки об баромада меравад, коллектор аз ҷое ки об меояд. яъне токам ба ҳамин монанд. чанд қадаре ки база кушода бошад, чанд қадаре ки ба база сигнал ё токи хувваи ҷараёни каму зиёдтем, ҳамон қадар мо метавонем идора кунем ки аз коллектор ба эмитери мо чанд қадар хувваи ҷараён гузарад ва ҳамон қадар ки ба мо даркор аст, ҳамон хел мо истифода мебарем. ин яке аз оддитарин фаҳмондан ва корҳое ки принсипи коре ки транзистор иҷро мекунад.
боқӣ ягон саволи дигар бошад дар масъалаи транзит, бо дар дарсҳои оянда транзитро бисёртар мегзарем, бисёртар мефаҳмонем. лайк монед, подписка кунед ва раҳмат барои дастгириятон.